як масъала дорем дар бораи китобҳо ва раф. Дар рафи поён нисбат ба рафи боло 5 маротиба бештар китоб аст, яъне ду раф дорем. Агар аз рафи поён 30 китобро ба рафи боло гузорем, миқдори китобҳои рафҳои болову поён баробар мешавад. Рафи боло чанд китоб дошт? Биёед аввал тасаввур кунем. Чӣ қадр тасаввур мекунем? Албатта ду раф барин кашем, бигзор ду раф бошад. ва рафҳо китобҳо доранд. Дар рафи боло китоб дорем. Китобҳо гуфтамонем. Дар рафи боло китоб дорем ва дар рафи поён дар инҷо китобҳо дорем. Чӣ мегӯяд? Рафи поён нисбат ба рафи боло, инҷо агар поён бошад, поён нисбат ба боло 5 маротиба бештар китоб дошт. Яъне агар боло x дона китоб дошта бошад, рафи поён 5 маротиба 5x китоб дорад. Агар аз рафи поён ба боло 30 китобро гузорем, яъне 30 китобро агар ба инҷо гузорем, инҷо албатта 30 китобро тарк мекунем. Вақте гузоштем, ҳар ду ин рафҳо китобашон миқдорашон баробар мешавад. ва мепурсад ки рафи боло чанд китоб дошт. Нигоҳ кунед, ду ифода пайдо шуд. Мегӯяд ки вақте мондем 30 то инҷо 30 то гирифтем, баробар мешаванд. Биёем баробариро кунем. x ҷамъи 30 баробар аст ба 5x минуси 30. ва ин модила аст. Модиларо кор мекунем. x-ҳоро ба як тараф, ададҳоро ба дигар тараф. Биёем x-ҳоро ба тарафи рост ҷамъ кунем. ба 30 ҷамъи 30 мешавад 5x минуси x. ва 60 баробари 4x мешавад. аз инҷо x вақте тақсим мекунем баробар аст ба 15. аз инҷо маълум мешавад ки рафи боло чанд китоб дошт. чӣ хеле ки маълум шуд, рафи боло 15 китоб дошт ва рафи поён чандта? 5 маротиба ҳамагӣ 75 та. вақте ки мо 30 та ба боло гузоштем, ҷамъи 45 мешавад. 30 та инҷо тарк кунем, 30ро ин барам 45 мешавад. яъне 45 баробар шуданд. аз инҷо маълум мешавад ки рафи боло 15 китоб дошт.